ассалому алайкум. ассалому алайкум шунавандагони азиз. тавассути барномаи Гулчини Ахбор шуморо бо муҳимтарин хабару навгониҳои рост ошно месозем. онро бароятон ман Дилрабо Назарова ва ман Фаррух Ёлдошев омода намудаем. дар Ӯзбекистон шумораи гирифторони сирояти коронавирус ба 3200 нафар расид. дар ҳоли ҳозир дар шифохонаҳои 7 ҳудуди кишвар 569 бемор табобат мегиранд, ки 3 нафари онҳо дар ҳолати вазнин қарор доранд. вазорати ҳифзи тандурустии мамлакат. дар маркази ҷавонони шаҳри Самарқанд қабули навбатии тадбиркорон дар доираи маҳдуд гузаронида мешавад. дар он тадбиркорон бо ҳокими вилоят вохӯрда муаммоҳои худро метавонанд ҳаллу фасл намоянд. хабари хуш аз вилоят. имрӯз аз беморхонаи сирояти вилоят 17 нафар бемор ба тамом шифо ёфта баромад. онҳо дар иштироки масъулони соҳа ба маркази реабилитатсионӣ гузаронида шуданд. беморон 6 нафар аз ноҳияи Оқдарё, 4 нафар аз ноҳия ва шаҳри Самарқанд, 1 нафаре аз ноҳияҳои Иштихон, Паяриқ ва Тайлоқ ба ҳисоб меравад. дар байни онҳо синни аз ҳама калон 67 сола ва аз ҳама хурд кӯдаки мутаваллиди соли 2020 мебошад. ҳоло шумораи шифоёфтагон дар ҳудуди вилоят 247 нафарро ташкил намуда 90 нафар бемор табобат гирифта истоданд. рӯзи 22 майи соли ҷорӣ аз ҷониби ходимони гвардияи миллӣ ва мақомоти корҳои дохилии мамлакат дар 413 бозори ҷумҳурият тадбирҳои рейд гузаронида шуд. бино ба маълумоти хизмати матбуоти гвардияи миллӣ, дар давоми тадбирҳо аз ҷониби 84 нафар ҳолатҳои вайронсозии қоидаҳои карантин аниқ гардидааст. ба ғайр аз ин, бо мақсади беҳсозии ҳолати санитарӣ дар 1306 объект корҳои дезинфексия амалӣ гардидааст. аз ҷониби ходимони садорати корҳои дохилии вилояти Самарқанд барои пешгирии эпидемияи COVID-19 тадбири рейди гурӯҳҳои мобилӣ идома доранд. барои онҳое ки маҳдудиятҳои карантинро риоя накарда бесабаб дар кӯчаҳои шаҳр мошин меронанд, протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, мошинҳояшон дар майдони ҷаримавӣ ҷойгир карда шуд. шаҳрвандони моҳтарам, ронандагон ва мусофирони азиз, бидуни ягон зарурат ба кӯча набароед. ба ҳаёти худ ва дигарон бепарво набошед. дар хона бимонед. садорати корҳои дохилии вилояти Самарқанд. арзиши расмии доллар ва евро баланд шуд. бонки марказӣ аз 26 май арзиши нави валютаи хориҷиро нисбат ба сӯми Ӯзбекистон муқаррар кард. дар муқоиса бо ҳафтаи гузашта арзиши расмии доллар 0.10 сӯм афзуда ба 10139.3 сӯм расид. қурби евро ба 0.8 сӯм афзуда ба 11051.184 сӯм расид. рубли русия ба 2.177 сӯм афзуда ба 141.135 баробар шуд. 339 нафар хатмкунандагони самарқандӣ медали тилло мегиранд. дар соли таҳсили 2019-2020 55864 нафар хонанда синфи 9 ва 53589 нафар синфи 11-ро хатм мекунанд. дар охири соли таҳсили имсола 339 нафар хатмкунандаи синфи 11 бо медали тилло, 75 нафар бо медали нуқра ва 1533 нафар хонандаи синфи 9 бо сертификатҳои аъло мукофотонида мешаванд. хизмати матбуоти садорати таълими халқи вилояти Самарқанд. Мукар Чолпонбоев, фаъоли ҷамъиятиву сиёсӣ, раиси пешини парлумони Қирғизистон, рӯзи 24 май аз вируси корона фавтид. Чолпонбоев рӯзи 5 май дар бемористон бистарӣ шуд ва 12 май ба шӯъбаи эҳё интиқол ёфт. ӯ зери дастгоҳи нафаси сунъӣ муолиҷа мегирифт. баъди мубталошавӣ ба вируси корона вазъи сиҳатиаш бадтар шуд ва ба илтиҳоби дутарафа гирифтор ва ҳамзамон нафасгириаш душвор гардид. вай ҳамчунин дарди қалб, гурда ва дигар бемориҳо дошт, хабар додааст Ситоди фаврии Қирғизистон. Чолпонбоев 15-мин қурбонии COVID-19 дар Қирғизистон аст. Мукар Чолпонбоеви 70 сола дар солҳои 1995-96 раиси парлумони Қирғизистон буд. 14 нафар шифокорони чинӣ барои мубориза бо коронавирус ба Душанбе омаданд. гурӯҳи 14 нафараи табибон аз ҷумла вирусологҳои чинӣ аз музофоти шенсии Чин бо парвози чартерии махсус ба Душанбеи ҷумҳурии Тоҷикистон омаданд. тибқи иттилои дафтари матбуоти шаҳрдорӣ, физикони чинӣ бо даъвати Рустами Эмомалӣ барои мубориза бо коронавирус ба Душанбе омаданд.
با اطلاع منبع همچنین از جانب سفارتخانه چین به تاجیکستان 5 عدد دستگاه نفسگیری صنعی و از طرف حکومت مردمی مضافات شنسی باشد 10 عدد دستگاه نفسگیری صنعی، 2400 بسته لباس محافظتی یک کرته، 9500 عدد نقاب محافظتی طبی، 45000 جفت دستپوشک‌های یک کرته، 45000 تانه بخیل کمک کرده شده است. من بعد میگوید جانب کمیسیه همجواری و دوستی سازمان همکاری‌های شانگهای جمهوریت دوستی با کشورهای خارجی مضافات شنسی زیاد از 3000 ریاگنت کسلته نوکلین برای معین‌سازی سرایت کرونا ویروس کمک رسید. طبق اطلاع منبع حجم کمک در مجموع مبلغ بیش از $700,000 ایالات متحده آمریکا را تشکیل می‌دهد. президенти афғонистон ашраф ғанӣ амр дод ки то 2000 нафар аъзои ҷунбиши радикалии толибон раҳо карда шаванд, гуфт сухангӯи ӯ седик седикӣ. қаблан толибон дар афғонистон аз қатъи тирбарониҳо давоми 3 рӯз ба ифтихори иди фитр хабар доданд. президенти афғонистон инро истиқбол кард ва изҳор дошт ки раванди озодшавӣ аз маҳбасҳо ҷонибдорони ҷунбиши радикалии толибон суръат хоҳад ёфт ва аз толибон даъват карда шуд ки раҳоии маҳбусонро низ суръат бахшанд. президент ғанӣ рӯзи якшанбе ҷараёни раҳо кардани 2000 нафар маҳбусони толибонро ҳамчун иқдоми хайрхоҳона дар посух ба эълони оташбаси онҳо дар замони иди фитр оғоз кард. ҳукумати федералии афғонистон пешниҳоди сулҳро тавсия медиҳад ва барои таъмини муваффақияти раванди сулҳ қадамҳои минбаъда меандешад, гуфт сиддиқӣ дар твиттер. ёдовар мешавем охири моҳи феврал дар як маросим дар қатар иёлоти муттаҳидаи амрико ва гурӯҳи радикалии толибон аввалин созишномаи сулҳ зарфи беш аз 18 соли ҷанг имзо карданд ки хуруҷи нерӯҳои хориҷӣ аз афғонистон дар тӯли 14 сол ва гуфтугӯи сулҳро пешбинӣ мекунад. در دنیا بار اول ساختار 5G به کار درآمد. امروز شرکت تلویزیونی تله2 سوئیسریا عاید از 25 می سر کرده در مملکت به کار درآمدن اولاد نوی ساختار موبیل 5G معلومات داد. در این باره پرس ریلیزی کنسرن خبر داد. تکنولوژی نو با سرعت 1 گیگابیت 5 فرستادن اخبارات را تامین می نماید. президенти ӯзбекистон шавкат мирзиёев ба президенти грузия саломе зурабишвили ба муносибати рӯзи истиқлолияти гурҷистон табрикот ирсол намуд. طبق خبر آزیا پلوس، ازبکستان با کشور همسایه تاجیکستان یاری بشردوستی نوبتی را فرستاد. آن از 24 تانه دارو و درمان و اسباب‌های طبی عبارت است. یاری که از ازبکستان وارد کشور گشت برای حمایه سلامتی اجتماعی و صدارت حفظ تندرستی تقدیم کرده شد. خبر می‌دهد مأموریت حاکمیت شهر دوشنبه. گفتند ممکن است که این سیومین یاری انسان پرورانه حکومت جمهوری ازبکستان با تاجیکستان است. در ازبکستان سالهای من بعد در راه‌های نخستین پلکی ساخته می‌شوند. وزارت نقلیات و اگنتی رواجدهی شریکی دولتی و خصوصی نقشه تدبیرها از روی عملی‌گردانی لایحه‌های شریکی دولتی و خصوصی در ساحه نقلیات و راهسازی با سالهای 2020-2022 پیش بینی شده امضا نمود. در نقشه عاید عملی‌گردانی 8 لایحه معلومات داده شده است. бино ба ҳолати 26 майи соли ҷорӣ соати 17 дар ӯзбекистон адади гирифторони бемории коронавирус ба 3281 нафар расид. дар ин бора вазорати ҳифзи тандурустӣ хабар медиҳад. خبری خوش، در شهر تاشکند 15 نفر، در اندیجان 2 نفر بیمار از ویروس سالم گردیدند. آنها به ریابیلیتاسیا گذرانیده شدند. در این باره شعبه علاقه و جماعتچگی وزارت حفظ تندرستی ازبکستان خبر داد. диққат эълон аз санаи 26 май сар карда дар ҳудуди шаҳри самарқанд шахсоне ки соҳиби рухсатнома яъне стикер инчунин тадбиркорони дар рӯйхати пайроҳаи сабз буда бо мақсад ҳаракати худро давом медиҳанд. ба қоидаҳои карантин қатъиян риоя кунед. хизмати ахбори садорати корҳои дохилии вилояти самарқанд. با مقصد پیشگیری پهنشوی سرایت کرونا ویروس در ناحیه ارگوتی ولایت سمرقند که در کاتگوری سرخ باقی مانده است، کارهای دزینفکسیون کنانی همه‌جانبه، ترغیبات و تشویقاتی پرشدت و ریدها گذرانیده می شود. در محله ها و خانه های کرانتینی نظارت قطعی جاری کرده می شود. خدمت مطبوعاتی صدارت کارهای داخلی ولایت سمرقند.
дар кӯчаҳои шаҳри Самарқанд корҳои тарғиботӣ кормандони садорати корҳои дохила пурзӯр гардидааст. аз шаҳрвандон хоҳиш мекунем агар зарурат набошад ба кӯча набароянд. яке аз ду бемористони ноҳияи Бобоҷон Ғафурови Тоҷикистон аз сироятёфтагони бемории коронавирус холӣ шуд. дар давраи пандемия бойҳо боз бойтар шуданд. мувофиқи маълумоти баъзе сарчашмаҳо аз 23 март то 22 май миллиардерҳои ҷаҳон соҳиби $255 миллиард гардиданд. дар Япония вазъияти фавқулода ки бо мақсади пешгирии паҳншавии коронавирус эълон карда буданд дар тамоми мамлакат бекор карда шуд. дар ин бора сарвазири мамлакат Синдзо Абе рӯзи 25 май дар конфронси матбуотие ки дар Токио баргузор гардид баёнот дод. аз рӯзи 1 июн дар баъзе минтақаҳои Россия объектҳои сайёҳӣ ба ҳадди аққал медароянд, вале нархи онҳо хеле гарон аст. масалан барои аҳолии мамлакат истироҳат дар Крим камаш 92.6 ҳазор рубл, солчи 142.8 ҳазор рубли Русия меафтад. имрӯз рӯзи байналмилалии забони ғайриоддӣ эсперанто аст. дар Афғонистон то ин вақт беш аз 11 ҳазор нафар аз инфексия зарар диданд, 219 нафар вафот карданд. дар байни 24 соат дар мамлакат 591 ҳолати нави зарарбинӣ қайд гардидааст. то ин вақт 11582 нафар бемории коронавирус муайян гаштааст. дар шабонарӯзи гузашта 1 нафар вафот кард ва 22 нафар солим шуданд. то ин вақт аз беморӣ 1095 бемор даво ёфт. шумораи фавтидагон бошад 219 нафарро ташкил мекунад. президенти Россия кай гузаронидани паради ғалабаро эълон кард. аз сабаби пандемияи коронавирус дар шаҳри Москва рӯзи 9 май паради ҳарбӣ бахшида ба 75 солагии ғалаба нашуда буд. президенти Россия Владимир Путин маълум кард ки парад рӯзи 24 июн гузаронида мешавад. ин буд он чанд хабарҳое ки то ин замон ба дасти мо расиданд ва мехостем ба самъи шумо расонем. бо ривоҷи хабару навгониҳо дар нашрҳои минбаъда шинос хоҳед шуд. хайр, сиҳатманду хонаобод бошед. бо мо бимонед.